Салом алейкум бародари азиз. Имрӯз оператормон Алибек штагиай. Ҳайшав то ҳамин то ҳозир рафтем. Кормунами рамкасозиай. Рамкара задем, сохтем, овардем, ҳамаш ҳаст ҳамиҷа. Сим кашидем, баъди сим машин кашидем, машина тарзи маҳкам кардани машина тамошо кунед бародаро. Наздиктар биё Али. Наздик биё иҷара сёмкак. Иҷара навор бигӣ. Ана ҳамин ду симна бибинӣ? Тамом. Нигоҳ кар. Бачаҳо аккумуляторай, аккумулятор ина дар таги помдаги тараф наҷараб ки наҷараб. Ина аккумуляторай дута сим дар ҳамин симои рамка. Ҳам хел замиканш мекунӣ бародари азиз, нигоҳ кунед. Камтарак замиканш мекунӣ. Об мешавад дар дуруни рамка медрояд. Баъзеҳо ира ба ролик мекунанд. Иҷа дидистай? Баъзеҳо ира ба ролик мекунанд бародари азиз. Баъзеҳо ира ба ролик мекунанд, ролик хуб нест. Замбур меканаш, маъқул нест. Яъне фундаменти хунашай ба ролик мекуниш, маъқул намеша, меканаш. Ба ҳамон хотир агар ба ток қатӣ, аккумулятор қатӣ бикунӣ, беҳад хуб мешавад. Биё меяги. Бирасам как. Ина бародари азиз нигоҳ кунед. Ки ягон канданӣ надорад. бачаҳо намедонам ин Алибеги мо чӣ хеле навор гирифт. нигоҳ кунед. бачаҳои нами вашинаи инаи чизаш симаш. Сима нигоҳ кунед ки дар дурунш дуромадагиай. ана дар дурунш ки дуромадагӣ боша, ҳеҷ вақт замбур намеканаш. нигоҳ кунед. ина инаи дигарашам нигоҳ кунед. ҳатто дар чашм наметова ина. ана ҳамиҷа ина ҳамиҷа. ина дар дурун дуромадагиай, ина ҳеҷаш метова. Дар дурун дуромадагиай замбур ира чӣ хел гум? ана ҳамин хел. ина бародари азиз, як тахта мемонӣ дар тагаш, ҳамин хел тахта. чоркунҷаки рамка бидрояву чӯбои рамка дар замин нарасанд. баъд ами як рамкаи чиз бигирем. нигоҳ кунед, ба дасти худам навор бигирем ки тоғри шава. ира ҷаб хапем. ина бачаҳои азиз тамошо кунед. не ҳозир сима замикани метим. нигоҳ кунед. диде сима ду тараф замикани додем, дуромад дар дуруни машин. ин ай тараф ва ай тараф. фокуси мо вайрон шудааст. ана ай тараф ва ай тараф замиканиш мекунем, медрояд дар дуруни машина. я замбур намеканаш бародари азиз. нигоҳ кунед. ролики ва болош мебарӣ. ролик фақат ки мечаспонаш. тамом. вақти тоқати дар дурунш медрояд. хуб бародари азизам, лайфхак барои замбурбоно. баъзеҳо ира намедонанд, ки намедонӣ бидонем. боз оянда наворро мегирем. зинда боше бародари азиз. бародари тоҷик маткора фромӯш накунӣ, маликора фромӯш накунӣ. ин бародарои яшкое ки дароз овардем. ҳамҷа парстагиян нимша дар дуруни замин мондем. якум этажа дар рӯи замин мондем. дим этажа яшко ду этажаан. пакетҳоро овардем, пир кардем дар дурунш. 100 пакет рамкаро кор кардем. ай дар берун нишон додем бародаро. нигоҳ кунед чӣ хел хубай. дар дуруни машин дармадагиай сим. дигар замбур намеканаш. ролик қатӣ боша, агар ба ролик боша замбур меканаш. хеле фундамент маъқул нест. як касига мекунад.
ям фундаменти хунаи замбурай. ям хел бардори азиз бегаштаге давомша. Анам хел бардори азиз бегаштаге давомша ки бозай пага боварка шав бигем то саатои сера ҳамин шави гузашта то саатои сера соат 3 соати 6 бохистам ай соати 6 ҷамъ кини рамка то соати 3 ҷамъ кардам меқчи кидам баъди ӯ саҳар сим кашидам баъди симкашӣ машина овардем биридем размер кардем мондем аккумулятор қати тозира зада истем инам хеле бардори азиз хоб оянда бо чӣ коро мекунем замбур қати боз нишонтон медиҳем вале ҷобаҷо накардам замбурро